ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Абу Мудассир. имрӯз панҷшанбе 31 август соли 2023. дар бораи қурби асрори миллӣ маълумот медиҳем. дар зери навор лайк монед. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ ва 24 дирҳам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1193 сомонӣ ва 26 дирҳамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, касое ки хоҳиши реклама кардан доред, марҳамат ба рақамҳои дар рӯи боло буда нависед. иншоалло бо нархи арзон дастрас мекунем. ва ҳамчунин 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомонӣ ва 10 дирҳам. албатта дӯстони азиз, ҳар он чизе ки ҳаст бар шумо маълумоти пурра дода истодаем ва рӯз то рӯз поён шудани курси рубл дар назар аст. иншоалло умедворем ки ба зудӣ ин ҳама мушкилиҳо паси сар хоҳад шуд ва мефаҳмем ки курси рубл аллакай ба 150 сомонӣ расидааст. иншоалло дуо мекунем. мо низ тарафдори боло рафтани курси рубл ҳастем. хуб, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. худо нигаҳбон.